چی میکنم میفهمی نیست بگیرم نمیکنم پستل دوستان عزیز رئیس کنیم مونه چیره تیمزیل عبی چی نرمه ها بهارستان خودم در حیات بهارستان رفتم مدیجه ما میدونی قطعی باریا هنگوش تو کدی تو پیش رفته موشین مونده ما سرت گلفته رفتیم میدونیم تموشو کی نمونده برای رفتیم چی با پلتی میگن گفتم تموشو ممکن نیست اول ممکن بوده تو میتونی ادرار زندگی میکنی دام نگیری چون میکنی تموشو ممکن نیست تو برو مرا زمرد بود تموشو سلام امیر خلاصه خامد رفتیم زمرد تموشو کردیم میگی درنز چیه شاو بود دش کانتر کوشته بودم بفکرین چون короче تو توری کرد برای که تلویزیون اینترنت شد یک کانال موزیکامو Саша Таня трачи кухнем. Короче, دوستان ما добре чекав за да дадем ефир кандаш добре чи буд маниш. تو مادر توجیک غذا کنه Айша салом алейкум дайча куда ховай ما پس گازالیستم چی گفتنیم تمام شد اینا اکرما هم سر کردم نگه بگه چی نقل دارم اینجا چه زمرد رفتین دای درش پل نداشتین درویان دا بیرون ایستادین بهارستان دا گرچه آدموی به پل اینا مادر توجیک اومد Айша салом алейкум эфир шоқ кадиста чӣ макм агарем 3 соати эфир кунам дӯстони азиз шумо даҳбори коротона кунем биёи бубуре барои ки ҷада бояд минут ҷамъ шава монетизатсия гиром шава ман намедонам ози баъд илтимос видеои кӯҳнаро мепартов мара наге ки чӯва видеои кӯҳнаро мепартои ман историама наметавонам удалит кунам ку мисол каналма вай занак мегирад ҳама чизои маро удалит мекунад ай уҷа гирифта дар ҳиҷа партесам ё меган ой видеоро дидагиам охай хуб дидагӣ хавкмон дидагиам ва ё напамятам бисема искренне фаҳмам ки шумо фаҳме тамошобино короче вай видеошумо бояд тамошо кунӣ мара поддержать кунӣ ҳамин видеое ки ман партистам ҳамин видеое ки ман партофтестам и ҳамун видеоҳоям ки дар канали таҷмама буданд вақте ки канали таҷмамаро соҳибаш мегира намега хосияҷон видеои ту дар ҳамҷа иста ман як камера хранения дорум барои ту хеле мара намега мегира так удалит мекунад влогҳо аз москва мебирояд пага ирӯз пага барои ҳамин илтимос ҳамин влогҳо ки ман партофтестам повторни тамошо кунӣ ақаллан ҳамин беззвучни монен тамошо кунӣ беззвучни او قدرجان تازه رسیده باشه беззвучни тамошо کنیم همین етапда дастгириш буд дар кора ки канали нами нави ма камтарак боло рава фаҳмиде агар ҳамин ҳозир шумо дастгирӣ накунӣ ҳамин канал боло нарава и ҳамин хе гуфти ирусов зирме астаница барои ҳамин дӯстони азиз чӣ ниёз беса ҳис кунам ки ман пеш ҳамқақаос метавонам ки خانم شما چی نوشتید؟ منجا سلام مسعود سلام как-то آدمای تو اینترس التماس نکن اما بچه‌ها میدونم قاقرات میکنن لایک التماس نکن می آدمای خودم سازم ادکوات نیان چی نقل دارم منیجا مسعود سلام من منیجا را جدت دارم مادر توجیک بیبی جان ساز بودیان عایشه ساز خاصیت اوفیموری офиморум рост гуфтӣ ман тамошо мекунам барои просмотр апай хосият раҳмати калонаичия маҳтов салом алейкум муҳаммад салом чӣ гап тинҷи неважнактоя салом алейкум хосиятхон манҷера гӯшиба гуфтем оши тупа бухӯра чӣ мана мехӯрӣ дафкира запчи монда ами синамо дафка гуфтӣ безорем дафку чӣ кош мекунем дил ягон канали музикамон гуфтум модар сумайя салом алейкум ай канали таҷмама сописта накардин кардам намедроям беинсофу айша бозам салом сунна салом алейкум сем лайк айман раҳмат маҳтоб фарси не брауле бара ҷемфуд хай ягон чимон синамоҳоя мардак лақтиста чӣ кош мекунӣ абра синамо гавзадиста
خلاصه اینم خیلی رحمت برای розочкоҳо. اینم خیلی زور هر روز ممکن نیست. апа хусят сөзи хубе фарзандотуза манижара салом гу модари Сумайя салом муфтисайда хайра дар хона омадем иҷара кам тарак ҳаво гармтаракай ба фикри ҳоли ҳама дар ҳамон эфири пафтор нимае дамҷа рис кардагиян маяк ҷо шида در کانال چی گپ مسعود هیچی گپ التماس با جان ایدوف نومی ما را گیر کویا که در نصیب من هسته یکون چی خب دائما зависит نمیکنه ام خیلی پروگرام یک کدوم میبره او رو سالونش رفتم کو ما چون میبره تیسته دیل جونا اینو تو مونا میبره میگه گفتم اومد دکاس میکنه ها نمیستم همون دکاس مانده بود آخرون تخمینه مسکوا دلارش اومد بود تخمینه که گفت نمی‌افهم تخمینه یک از که من نبودم اومده بود منیجر در اینستاگرام тамошо мекунам пастияни мега модари Сумайя и канали навая паҳо канали нава па хусят маниҷа дар оилашон чанд касан 3 кас маниҷа дар оилашон чаш 4 кас апау акау хоҳар дора ҳамаи чӣ дора даже пул дилафрӯз мека даже пул кого чиба бали даже пул дора фаҳмиди манҷа куда хоҳида иҷа фақат шавҳар надора дӯстони азиз ҳамун шавҳар агар адресшро медонисте я сухан мекарде мо хостгорӣ мерафтем мо мегуфтем ки мо шуморо ютуб охир мегум канали навда чӣ кор мекунӣ дар чӣ масъала мебошад если что ман зан мебошам дар масъалаҳои бекорхуҷоат дар ягон масъала масъуд видео намекунам канали ман ҳамаш барои бекорхуҷо ранги хидмат канали ман фақат гапҳои бемаъне просто вақтгузароние мурд канали ман мамтар мешавад барои ягон масъала мо баррасӣ намекунем ина пешаки гуфтум ай дасти мо ягон масъала баррасӣ кунӣ намеояд фақат лақи бефоида вақт гузаронӣ ҳамхеле дӯстони азиз агар ман дурӯғ гум шумо бигӯед не мо масъалаҳои мубрам имрӯз ҳал мекунем ё ҷомеаро пеш мебарем ё намедонам ягон хатогиҳои конститутсияро ягон ислоҳ мекунем ё ки ягон парламентда ягон чизи нав ворид мекунем ё ягон пешниҳод мекунем палатада не фақат чақ лақ ҳало бахти сафед доштиям мада беҳад маъқулай ака домода гӯед як ҷояй домод нест рост гуфти апаш бекорхуҷо барои худам будай марани ашид биёагани худат ай компанияи мо будай оли худам ки худш ягон маълимае оли мега ки дафшахати канал рост ин модари тоҷик дабдурои подписатсия куди масъуд иам канали як зани бекорхуҷатарини москва будрои бале рост мегӯи апаҷо хосия чанд сола дуго 40 сола маскора ден рождения дорам вообще-то тамошобино ман шуморо озячи мегӯм ака шумо подписчики набоше масъуд мумкин шумо дар интерес набоша мер салом алейкум сотенҷи хосия чи ба мавзуна видео намекуна ман намедонам хай мавзуна чӣ гирифтагай авай тенҷа не до видео дамо вақте ки зиндагишон хуб боша не до видео бовар кунӣ ман барои чӣ видео кардам барое ки монетизатсия гирон шава пул бисёр шава не ки одамо зиндагишон хуб видео намекунанд ҳамки хуб будайда аз тористош вроде счастливая за рулём не то что хосият автобус як сомон 2 сум да кисаш дора як сум автобуси дуда мерава як сум автобуси ман чизе нақл кардан идум айнум ромад гапм дурӯғ набуд не ки скоро ман ден рождения дорам тамошобинам медонед чӣ агар шумо эй дафшав дилафрӯз ассалому алейкум азизони дилам модари тоҷик салому алейкум манижа додари ман мегирӣ додарам дар америка چند ساله است را چرا کنی؟ محمد رویکنی ای 40 ساله ای راستی مسعود مادر و علیکم سلام خوشید ای سال خدمت میشناسم میگن 40 سالش ما ای 40 نمیجم نه نمیسو 40 میشم من 81 نه موضوع بعدی قاق 40 میشم منجا پیتزا خریبیو خونه مادر تاجیک کجای خونه؟ در مسکو یا چه خان داده من هر نمی خونه بکور موزیک بشم تماشا کنم کارچی گوش کنیم دخترایی که پیش بدین مادر تاجیک دیگه توی انوش کارچی وای روز ما میگم که
рӯз гуфтаистам Рухшонаки рӯзи 27 ягон ошча мекунем гуфтум барои бобо. Ба мега ки не чо мекунӣ чиз дорӣ дил барда чи те гуфт асизоте. Гуфтам хай майли. Гуфтам просто ягон ошча агар кунем папутина чай невестра позвать кунем. Ман ҳолиам вай фарёд накардам зани Ануша тамошо бинам барое ки критисай. Рухшон мега ки чӣ мо ден ражденит юбилейда хиёл кардем ҳамаро фарёд мекунем. Мафтун гӯш ки ман қарзор ман ден раждени намекунам. Манам тамошо бинам ай ман ижа ёд гирифтам. Ман қарздор ман ден раждени намекунам. Аммо кучаи Душанберо нишон метам. Иқа марам пиар кунем модари Сумайя. Пиар, чорни пиар. Модари Сумайя ки аз он блогерҳое мебошанд ки 24 соат кӯчаашонро нишон медоданд. Ман уже кӯчаи ами занака азёд кардам. Як занак ки кампири урус бегаи соат 5 мешид сеткаш дадаш мерафт хлеб харид. Як соат модари Сумайя гав мезад бос медид ки сеткаш дам шуда да хлебша харида омада. Пешхи кӯчаро уже азёд кардам мошинош қати. Найка моненде кӯчаи Душанберо нишон метӣ дилам ов мешавад, дилтон ов нашавад. Додарта чӣ ба тирма кардан? Додари ман тирма нестай, ман додар надорум по жизни Масуд. Хосият шумо духтари зурен яхе блогерҳо катагӣ намекунад, простой одамен саломат бошене ки ман ози ҳамхали шиданем, ранги яхел одамо шиданем. Ничка қатига намезани. Не. Манижа хати мавзуна гапош грехтаги чизе мавзуна дара омадасти эфир катистам мавзуна да эфири ман нагохи ҳами чӣ мегава ҳами якдигариётон шу мебинӣ ку хел мешава личный разговортон да ҳаллш кунем. Якум лайк раҳмати калон апа хосият ягон гап нест барои бобо барои озодиш бобо апа хосият ягон гап нест барои бобо барои озодиш бобо киай айша бобо вай эфир буд охи дига усуна дига нишон наметиҳам охи тамом хари модари Сумайя айлои гузашт кампирак дига да ёдаш мераса ки пичу кампирак монетизатсия гирон шуд апа хосият айрӯи ман нагирен катагира модари тоҷик теҷи не аки ченишмо ман катагӣ намекунам. Хай ана да тирма кияй ту фақат тирма хӯрок мебарӣ да тирма акам хони напаҷон суна ҳама чиза ман да нишон намесиям ими канал нав эфирша мерӯз ҳуй шуд фильтр мекунам ними одаморо ман намедонам чӣ менависанд бесте ман хеле кунам чат видни все сообщения суна чӣ навистай кани суна ман да нишон наметиҳад точно морам ҳамаи чуқури раҳи арзандаро мешиносем. Ман тамошо мекунам арзанда мақулай ман ойнаш дахиле бобои Дониёр бобои Дониёр не бовар надорам ки вай бобои Дониёр ба наздикӣ ҷавоб шавам. Даҷоном ҳамо боботон задай мерс мега кадом бобомон бу чӣ ба тирма кардан. Хай одаморо ягон ҷурм қати тирма мекунанд. Эта долгая история Масуд ва ин тарафи суҳбат рабт дора сиёсат да ва да ютуба вообще да бораи сиёсат гап намезанам. Агар ман да бораи сиёсат гап занам да саҳифаи фейсбуким гап мезанам. Барои меози вообще ма гап намезанам да мара ҷамшиктаги зниктагир барои зники ма гирифтаги оли типа ҳамин рӯз як пост када навистанӣ бин ки ҷамшед мара гуфти зниктагир худут навистаисти ку бо хаб кадум оли гар мешава кампирако бироям бо модари Сумайя мега манжа ҷуги мара чонигир урӯз блокум кади ман пуштита гирифтам мерс номи ман Альбина номи додарам Усмон 22 сола 22 сола манжатай Усмон калони и 25 Альбина Усмон фаҳма чӣ мега кира худи ачи нагу манижа агар гӯм ки духтаро манижа хашфук тез кай мекунӣ гуда чанд Сурая Қосимова темаш сурая не шумо ба худо одами хоксори ман шуморо бениҳоят дӯст медорам взаимна майк ҷо медонам 91 ба чандай ман намедонам раҳмат неважно мерс да ту ҳеч ка нанавистай Аиша мега абаҷон мегӯ мо ждат мекунем бозиро агар идоф набарем дига ҳичкида обуна шудум ё намешам Аиша иҷа ҷои бобот нестай зана чӣ да корҳои мардак мега мерс бомача
Хавай фикрша гуфтам мерз вай занакам ҳақ дора фикрша гуфт апа хозият ман да ганда маъқул нест но тамошо мекунам асабом ором меша гап нест ай занак чӣ занак рост мегӣ ман ниҷа сураи қосимова манҷа ман нигоҳ дорум гир тез ай чорни мара бинум Ман намефаҳмам чорни ютуба. ту чорни кардам метавонӣ дар ютуб Чорни накардам. заблокировать карди ягон каса заблокировать ҳамун чорни бароз гуфта Ман наметавонам бароварда. вай ҳо дуруни ютуб дафша дилафрӯз қади ужас Манижа. ҳамун келинкино набинам таваккалча дафраҷа апа хосият мегӯ мекарад равм я пачка носки барам носки харидам бовар мекунӣ на урӯз то рамоналеш дад кардам ку дута носки харидам дута ханда дута кадом медам ҷа хата нишон бите пожалуйста масъуд ма киранчо манижара аввал хосият мегӯ мекардам қайчи ту одам мебуди ин гапа намегуфти мерз кадом ҳастӣ мерз шумо чӣ кор дорӣ аиша фикрша гуфта ҳама фикр дорам ман фикр ма дар бораи ҳамон инсон гуфтам дар фейсбук апа хосият саволам дар ӯ эфир шакаро хӯрдеста ҷавоба нагирифтам чӣ савол буд хосият ҷон ги мара айтели ҳамун шатанг ма бинам дилам қарор гира и оли гӯш кида ира чиша киштагия равнали чӣ мегаша доступша вайфай телевизорам киштагия я ман доступ дорум ки ялақлақ дорум ман мегирам хаёзи инами короче тамом шава эфир эзана хата нишон бите манижара не айрангш безорум мара чӣ кор мекунем мебинӣ труи каналам 1 миллион та хосият хай ҳамада шаби хуш майлисунам хай мебахши аиша ана бахшиш касе якум бахшиш мепарсад дар зиндагӣ одами беҳтарина рост меги манижа муҳаммад мега значит мешава албина мега Чӣ мешава? 22 солам ба 25 22-25 Америка тамом шумоткаи кӯҳнат амадате Может, авасра чарои мекунам? хай шир гап нест чӣ ба шумо пир намеша апа пирм ман чӣ пир нестам 40 сола аст кора уже ман намедонам неохо мефурам ҳози медонӣ мана чӣ мефурам птичье молоко торт меги чӣ кор кунам во ман беҳтарин нами ҷанг панг меша касе якум бахшиш пурса ӯ беҳтарин одам ман ира дар китоби чӣ хондагиам ҳадисҳо фаҳмидӣ ҳозир ман саҳриё мехезам як варақ манижа ҳадисҳо мехонам фаҳмидӣ мозгум тоза шава гуфта эчбаи қабисиё мехӯри фарбеҳ нести фарбеҳ ишё как во хабкунӣ рамонали омад эфир рамонали может ҳами телевизора гирон мекуна интернетша мо я музыка меонем барои ҳами тамошобинои канали нав просто жалко какая разница занакми мардакми бале рост такси омад такси дар ӯ хона буд дар ӯ хонаи печкадор буд моро ай хона сир карди хона лаҳзаҳои гуворо тамошо дошта мо хонаи маразилник омадем ба такси как надо дар ҳама хона такси яхай кор намекунад равшуки ховай ҳозир намтари канали эпи таксира чикнем добавить модератор кунем канали таксида подписаться кунем скоро ман худам таксист мешавам нашида ки ба и кор кунӣ такси мама хез тез авқоту тайёр кун тхникавиҷа кадом авқота равнали ма уже гуфтам ки мо авқот хӯрдем бо ягон авқоти дига байд соати 9 ман намедонам ман питсаро гуфтагим ки 2 соат пас мекунам ягон чизи дига ҳоли намехӯрем мо навхӯрдем мо қарздорем мардак одами қарздор як бор мехӯрад дар як рӯз буфам оз мара касе чизе мегӯяд ку ман қарздорам мегӯям бовар мекунед касе ягон чи мегӯяд ман қарздорам так шуд дӯстони азиз ман қарздорам ман шуморо ҳозир мегӯм чанд сум ман қарздорам 70,000 рубли российский қарздорам ӯзум даже гирифт айсека са ютуб бовар мекунӣ айсека са ютуб ман қарздорам ман 12 сол шуд тоҷикистон нарафтам зиқ шудам мега муҳаммад дар куҷо шумоам дар америкае механдони апаш то ба қарз даду мераса қартиқ маҳкам мешавад якум бор махе қарздорам охе қарздори ӯ қарзори хешамон ҳисоб набуд мегирифтим ба ҳазур медодам ин вообще қарзори одамо бегонава паги қарзоша натим вай мебироя от видео ответ скриншото қатӣ короче
чӣ гапай Аиша мерз удалит кардисте гапотона чӣ гапай чӣ гап шид ман дер мондум ман дӯзаса қанта бизане ки шуд ҳичи намега сӯз ба худо ман бошум агаир чӣ маъне дора шумара чӣ гува авқоташ соати 7 тайёр буд овқотакша хӯрд чой пой тайёр буд дастархона ҷил гирифти ту дастархона ҷили гирифт мо хистем омадем так что без проблем гуфти Дилафрӯз хавотир нашавӣ на будущий блогер гуфтаста без проблем хавотир нашавӣ Садоқат пазанда влоги якумша бировар тамошобинои азиз ана пагаи дига мо марафон дорем марафони каналҳои чи духтаро короче каналошо оценивать мекунем бедроя хотя чиба добрый таксист менависам намеброя инам ҷода ҳастай ку добрый таксист намира амоналия каналош представляешь ки не важно ма 2000 рубл додам вай да аватарка сохтам музарда да добрый таксист бояд такси он мебиём меса да персомонион ана уро сохтам се чиз сохтам 2000 рубл додам вай вообще интернет дора намекунам видео шуд намега ки сум биёр ай интернет нешуи ма да сумои ма кордор нестай сумои ма барои хидмат ма чизе хоҳам хидм мехарам шуи ма мега ки мисол на чӣ дар курайтам мисол чи мо меорем та меган чӣ намерасата ман мегӯм не ман просто хобим шудага ма бояд бикунам мегӯм хай бо кӯшишҳо бо қалин ҷош ме найрангҳо дилёвӣ карда ма ютуб ма пеш мебарам и хел нестай ки шуи ма бигӯяд бара видео кун не ваяв чанд қазора мекунӣ ягон ҷо рафтанӣ шавӣ дар кадом канала па муҳаммад чӣ дар канали таҷмама марафон дар канали таҷмама апай гулҷамон влог ман тамошо кардем қатишмо чахчах кардам ваё лӯлачаҳо сӯхтанд апай хосият худто наметавонӣ аватар карда не ман наметавонам ака чӣ хелай ман метавонам хе як сурат гирмонам вақте ки ман мехоҳам канал боша профессионал боша ҳалол боша таксист боша ана значоки такси боша темаш такси боша да и хел не ба қарздоро монанд надори ам кайфит куки ҳаст ки чӣ ман дорам ба қарздоро монанд надорӣ барои чӣ ба қарздоро монанд нестам масъуд барои ки одаме ки мада қарз додагиян дили соф додагиян ва ма нақшаи худам қатӣ медонам ки ма ами қарзма мисол 2 моҳа ютуб қатӣ худат қатӣ ё ки нақшае ки ин кадом рӯи он кас гирифтагӣ нести ранги ки мавзуна нақшаи кадом профессионал не профессия не нақшаи ҳами ютубли ютуб мада назар дорум ина 10,000 мисол мегирам купага ҳама шумадан лошахудҳо кадом қарздору мане ки аёдамо манҷара дая видеош гуфт программист хондагиам наметона рост мегӯям манҷата хондагӣ наметоням компютер бикунем не боша метавонӣ не бугу рост 100 сол не наметонам саҳар ман будам чӣ ба ин хел шуд дина гап зада будем апагилҷон бачат ҳафташи ассалому аз инҷо кокс метием ассалому аз инҷо кокс метием ассалому аз инҷо мегурезем хулоса қатъи апагилҷон газадистам дина не парер буд вай якерамонали мемега чизе сухтестай бибинам ғелачаҳо ба точки як вая чӣ мегам тифтелки ғелачаҳо мешда апагилҷон ғелачаҳо сухтиян ана ғелачаҳо сухтиян оста сухтагиошо партифтум парсида ошам тамонду сум дроекнум а россия шедрай душа не мада суми бе дарди миён дар кор несай ма сум дар кор шавам ма роҳи сумкоркунӣ хмемиём мада просто дар кораи поддержкаи подписчиком ки видеоро тамошо кунанд лайк монанд тамом баш издадат баша ози мо меем ягон мардак розӣ нест не ки дилша меёвӣ агар наёвӣ каналта мегирам мехавҷа ё супува ёфтен хелош шумо хел мекунед дар хонаи мо барои канал разбор нестай салим салом алейкум апай хусият амин бачаи майдак қахшуя чашм нарасам ки ба да диёна мекунам она главный одам омад равшан буровардарош
рӯз момтай фарумарз бо фарумарз омад хотир кани силкаи саиди акаи раҳмоналло парто ҳамҷа дайку апай гулҷаҳон тамом қарздошти мана ҳақорат накард охи ман влог кардам нишон додам гуфтам ки на апай гулҷаҳон қати дар ватсап чарчақ кардам ё сӯхтан гуфтам дар влоги ҳамирӯзаам парер буд ва авқоти пареринам буд холоса инам хеле магазин ристай соат 8:48 من رفتم ای خونه رخشم رفتی نه یا میروند میخوای مالی بکشوره برای چی خواهش مودا موی سر چی فایده داره چی میوره من موی سر برای چی همی چی فایده میاره موی سر اینا میدونیم برای پای کارتون شه برای ما کوسا من سر تو پس پوستش بکا چی کودک نشان دادن در افیر ضرر نداره افیر تو محکم نمیشد مادر تاجیک ما کودک در ویدیو هم نشان میتیم که اپا خصوص ایقا بزرور را ویدیو کنین امین بزرور را 32 چینکی ویدیو میکنه مثلا وای تیمای همو آیده 32 چینکی من سر در اومدم ویدیوشون تماشا کردم ما برای چیکار زدیم بدیم گفتم کجای رفت گم شد رفت شام میشود در خانه ما با گیرکوی سر میشود سر علو میکنن هوا هم قخنکه بای خیلی پیچکوها نمیشود دوستان عزیز برای ما مجبور میشیم شوقت علو میکنیم اوسیا جون سلام علیکم این امروز کانال هم توی دوچینگی دا ویدیو زور برومد الو اقبال دیات خوشا جون که هر باره که افیرات میدارم خرسان میشم سلامت باشی اپای جون کانال اپای گل جهان دروین توی دوچینگی را میبینم شما هم کنین اکا امین اخلایدم тридо чунки ҳами кора сар кардагӣ ҳамо темақати рафтан мегира ман масалан вай хеланги ҳавай наметонам видео карда уже профессионал шудаги лайкаги раҳмат майли хай хосият гон ки ту ганда бекор бидай ман кор дорам ма ганда бекорам кор дошта бошен айпай кортон шавен одамо бекор нагардед айҷа вақтона беҳоида дар и эфиро нагзаронем мо аи эфиро минут ҷамъ кардастем شما که کار داشته باشه پای کارتون برین دا چی نمیدونم چوی خیلی سوخ میشه و از 1 مینوت چت اپی خوشت یکون قلفه کلیتای نیستای مونده یوسف و ای کانال نه ما یک دیگه کلیت قلف نداره نه کانال شدم کورانگ دیگرو کنمشه вообще чи чужоиш накунем ки пеш меравад тинивой банда намеғалта яхело меган канало вай тинивой банда меғалтанд вақте ки бисёр поделиться мекунем ссилка меронем эфир да ключ метиҳем дар эфиртон обунашавак ташкил намекунед дар эфиро иҷа да одамам нестая пагилҷон 12 кас хидӣ ба хидӣ уҷа да эфир кунем одамо пайдо мешаванд иҷа да қариб ки ҳам блогерон шумо эфир намекунед апагилҷон фақат кадом каналҳоеро мебинем эфир мекунанд ки звук надоранд менависанд худшо звук надоранд маша дафтар китобаш рафт саид камолов салом абаҷон сӯзи кӯдакот сӯз раҳмат саид шумо чӣ хел моям ҳастем сураяхон ғанизода салом алейкум сӯзен тенҷен ҳазор шавад охир ҳазор нест на чанда дига монд ҳазор нест ай манам амин рӯз вай ҳафта дидам эфир ҳуй набуд ҳазор буд имрӯз бинам ҳуйшда апай гулҷаҳон канал дорен ҳо апай гулҷаҳон канал дора бидроен на подписаться кунен апай гулҷаҳонда видеои зур доранд видеои ба маъне овози ҳам хеле дилнишин доранд апай гулҷон фақат омада тамошо кардан дар кор ҳозир чанд сад дора каналтон шарипова гулҷаҳон канал дорам мегам ҳозир чанд сад дора каналмон чихе чанд одам дора соат намедонам ками кам 10,000 минутам не апай хусият корбон сӯхтай сабаб чӣ буд модари тоҷик камтар маълумоту нодурустай корбон насӯхтай сӯхтай вай
Султони Кабир намедонам чӣ ба сӯхта, ҷои баллоно сӯхта. Ай ҳама чизои қиматшам баллоное ку. Ан ҳамҷо сӯхта. Ман соатҳои 2 гузаштам ҳамон тараф. Бӯи сӯхтагиш ҳолиам мондагӣ буд, бовар мекунед соати 2. Ягон замиканяш да хныка ягон плита мондия, намедонам чӣ шудае ки ба ӯ дараҷа ҳамха дуди сиёҳ. Ман савоб ҳисба кардам ку, надидед? Канали Чигапай. Видеоша партофтагия ман савоб ҳисба кардам. Анамуҷада да ҳама ҷо да радио Озодӣ да ҳама ҷо буромадагиай вай. Сӯхтагии ҳамун Султони Кабир. Корвон акози камтар кушод кардагиам пажарники хушрӯ мебиёяда, мумкин ки ӯ қадар дига дар нагира ба ӯ дараҷае ки ҳама чизо бисӯзад. Духтаре ки дар Россияем тарафотон тенҷа ай. Модари тоҷик шумо дар куҷоен ки чӣ гапай бо? Чӯ ҳами ваё дегустатору шеф-повару фақат одамои фарбеҳанд? Апаҷон мегӯянд блогерон налог меспоранд, ростае? Ҳо, ростае. Хусия дар берунам ҳаво салқин, ама хеле ҳаво тоза дар берун шиштам, дар качели бод дода. Во хунук нест? Блогерҳо саҳӣ налог меспоранд барое ки даромад доранд. Айрӯи ҳами кодекси андоз кардуме ки даромад ҷингая кашокашияй. Во куҷое уҷа? Апа Гулҷаҳон намебирояд ку барои ҳарфи ҷ дора намебирояд. Фаҳмиде? Ҳо тарафҳои мо тинҷ апа модари тоҷик. Ман дар Москва мода тинҷи аст, мо дар шаҳри Казан мегӯям модари тоҷик. Ман омадам дер кардам тинҷа ягон гап шудаа мега Аиша. Ана ки нигоҳ кунед блогерҳо бояд андоз споранд. Дар дигар ҷоҳорам ҳама хеле касе даромад дорад, вай андоз меспорад. Мисол ина Германия дар май $400 зиёд кор карди, блогер бошӣ андоз меспорӣ. Ака нагуфтиянд ки $100 кор карди андоз биспорӣ. Вай ям меъёр дора, оли вай парламент мера, ӯ чи қонун ӯ тасдиқш мекунад, ба ҳам мебирояд, оли набиромада и қонун. Фаҳмиде? Каналам дар сабаби сифати хосият аст кобеда. Баъд андоз меспоранд. Ҳозир фақат чиро андоз меспоранд? Каналое ки дар мо реклама мешитанд ку инам Алиф Сармоя, Тисел мисол ана ино ҳозир бояд андоз биспоранд. Оли блогерора ждат кардан дар кор ка қонуни вай мебирояд. Хай дар Тоҷикистон чӣ гапе шид, ӯра қонунш ҳами гапш биромад, қонунш мебирояд. Дӯстони азиз, это неизбежно. Андоз меспоранд. Акн нигоҳ кардан дар кор ки чӣ хел мисол одамо каналҳои тоҷикӣ доранд ки дар Тоҷикистон нестанд. Одамое ҳастанд ки канал доранд, даромад надоранд. Ман намедонам вай даромада чӣ хел мефаҳмам. Мо дар тенҷи интизорем ки билетҳо арзон шавад, роҳҳо кушода шаванд, равем тез. Ҳозир билетҳо чанд соман тақрибан модари тоҷик? Мода соат чанд нависдаем? Мода соат нав 8:57 шуд. 3 такам 9. Неким ҳавомон беҳад хунук. 35,000 болоай мегӯям. 35,000 чанд сом мешавад? 1,5,000 45 где-то 50,000 $500 қариб будайда. Қимат буда. 6 кас агар боши чанд сом? 6 кас $3,000. Мо аз Германия 8 кас омада будем. 8 кас. Я самолёт мо будем, я ними самолёт. Ҳамирӯз дидум Султон сӯхтай. Ҳо, Султони Кабир сӯхтай. Дамо 30,500 мегӯяд. Значи 45,000 сомонӣ мешавад. 30,000 4,500 сомонӣ. Где-то $450. Чанд сомда омаден апа шумо?
من به پول اومدم من نمیدونم چند سومه بلیت ما به پول اومدگیم бесплатно ҳашт кас агар 200 евро ра мебуд не 200 евро нест қиматтарай ба фикрам ҳач 400 агар боша аш кара 4 32 3200 евро мешудак ма чихе бепул омадагим ма счёти красный крест омадагим фаҳмиде вақте ки ҳамҷо мери зиндагӣ мекунӣ хатам меспорӣ бо вақте ки стоп мегӯянд мегӯӣ ман намехоҳам ман хона мехоҳам амхали ширкатот ҳастанд амхали ёрдам мекардагиҳо масалан красный крест каритас мери ҳамҷа мегӯӣ мара хонарои кӯ ба ӯ мегира документатсия мекунам мегира счёти худаш роид мекуна хона красный крест хеле ҳамдардии типа короче да ма счёти ҳамҷа омадагим ягон сума барои билет надодагим ман фақат як билет харидагим як билети 8 каса харидагим аз шаҳри Бон то Франкфурт 80 евро шуда буд ҳама монда ё 180 евро шуда буд анаму ба фикрам ки 80 евро буд поезди тез мераваку анамуда короче ҳамуда якта билет харидагим тамом то Франкфурта айбон омадагим барои чи шумо бепул омадем барое ки ҷо ҳама хелайда ашо масалан ту бигӯӣ ки ман хонаам мерам ан дера дафшам меган бепул роид мекунам фаҳмидӣ як аз кам яка уҷа ҳам сохторш ҳам хел кор мекуна ки мисол одаме ки аз давлатш баромадаги ё бо мехоҳа обратно давлатш барава мисол даҷа кор намекуна пул надораку баъд ими аз счёти худаш мисол билет мегираву ёрдам мекуна рафтантонда эвои ҳамҷадам ҳам хеле бошам ман кати 3 кӯдак мерафтам Москвада бошам ҳам хеле яктамон бесум биёем мега акбар красный крест Европада дӯстони азиз вай Москвада неста мумкин Москвада мо хеле ташкилот бошава намедонам чӣ хел боша ман ҳами як билет харидагим ами Бон савор шудем то ами Франкфурта омадам аз Франкфурт дига ман ягон билет нахаридам электронный билетҳо даамҷа қовам телефонта нишон метӣ ку пересадка қати ман наомадам 6 соат ман омадагим аз худи амо Франкфурт то Тоҷикистона ширкати Somon Air қати ман омадагим фаҳмиден Somon Air қати омадагим 6 соат 6 соат ку ман хона рафтам кай мерасам гуфта ранги шумо чанд қадам меоед ку хонатон морам як вақтҳои Германия рафтагӣ будем 6 соатам хош дар дурум кай таи ами самолёт хеле чироғо гирон шавад ака якум дим соат медумонам 3 соат 4 соат кай мерасем ягон рӯшанӣ меша кишиҳо боша мегум дарахто парахто короче сум ҷамъ мекунам Европа мерам ба оҷа теҷа бесум мерем ва о қадар суме дар кора ки Европа рафтанда модари тоҷики 4 бора Россия Тоҷикистон меои ба сум кадом шаҳр рафта буде аш о баъд харочи ами самолёт рӯшанӣ шав будак дами саҳар соат 5 чанд ба самолёти мо рӯшанӣ тофтак да асобин раҳи битонка чӣ хел метова видеош ҳаста рафтанӣ будем рафтанӣ будем рафтанӣ боше на зайхай Европа хуба не ки нарафтем ҳами як кор агар карданӣ боше пушти ҳамн кор шаве ҳатман мераве оя шер буд ку ба ҳар коре агар чимчӣ шавад агар хоре бувад гулдаста гардад ҳиммат баста гардад буд агар ҳар коре салом парсоз ин чида ман доста пишениш намебия колокольчика ҷиқидагиям айсар отписаться кне бо айсар подписаться кне колокольчика ҷиқиям хеле момент мешава инагда ҳама ӯ хона рафтам манам дидам хона чӣ гап боша галагирдом ҳамусу рафт ман ҳамусурам пеши печка ҳозир мерем осо видеои омадантона дидем апаҷон анамон видеои омадан ма аввалш то охир сёмка кардагиям зура Германия ай Россия хай ҳама ҷо як хусусияти хиша дорада ай маразини осо мерем ва мебинем ки дар он хона
Xonadon chi gap ast? Chi gap davxona? Davxona. Davxona ile boş markovi. اینا تاکسی ما در خونه کار نمیکنم خنکای تاکسی ما باید کامفورت نباشه با کار رو یخای بهانه تاکسی هست با ما یه وده و دوستانی عزیز اینجا رفته است پروسسی اینجا چه زوره اینجا در علاوه مثل زوی روشن اینجا علاوه اینجا یک کاسه کمرای و اینجا هازمی و مکشم فیرما به زرد نیکا بگیم خوبترو رو هم مشهر توزه میکنن اگه اینجا چیرکینه هر روز اینجا توزه و فرماز علاق کنم همیشه ها ماشین تدید ما تماشا کنم همون ویدیوتون در خیالم خودم رفته سم تاجیکستان مشکا کتی خانه رفته یا مشکا 8 باز میدرم که دیون بار افیر کده نو دیدم و هر کاری که همت بسته گردد اگر خوری بود گل دسته گردد و من شما را هم گرمانیا شناختم هم فروخ چطور میشه از بسته من جشنم قد شما خیر خوش کنم کارا چی فروخ میشه بچه قصد بیلم دوستان عزیز نه ایچی نگاه خوخ هست ای جمپلی چوی قشیر کنه فرمان خب این درجه نه این روشن خیلی بگوشون تو خط چیرکینی افیر مورس نشه بیا کوکو ایسه خیلی تماشا ما خیلی روشن پرتی اوقات خریم اوقات چیون میشن ما دونده خیلی بگو روشن خیلی بگو خیلی بگو Hay kadese uçar. Bandung kadese. اما در خیلی دخترها تا ویدیوی اوینده که کانال نوا подписаться کنه کدوم بلوگره چکنه چی میگن چه поделиться رامنه خب بد نگاه داره بس دایست کنه که رامنه خب بد نگاه داره که باش با میگه که هم چی هم دیگر فهمید در ویدیو کنی چی نمیگه شونی قچاق کنی من نو اومدم بطور کشته اوشتیم اسمم تو کشته لحجه توچکی گام میزدن ماده محقول است میگه اپراوشان جونو نشون چه اینا نشون دادم تون چی ده میکشم دیدم مون میرزونی اوشا مونش بخره کاروچی بتش دیل قچویش بیار اونا چویش خلاصه تماشا بینا چی گفتنی بودم حاضی 3-4 تا دیگه ویدیو کنار دامی کانال میپردم بدروین تماشا نکنین نه که همه بدونه که این ویدیو را ما ای کانال کشونده استم برای می دیجا میپردم نویسگیش مو وارد یگون چشما نشون نمیده نمیدونم برای چی خیلی بیزی پشتگی اکرم لاله رشکشون اومد همشون زنک گویه نه رو پرون نداره ده چی просто حالی اخلاق داری تیپا هم خیلی взгляд будвай دوستو взгляді حالی هم طلاق دستی кай ты бас мекни دیل افروزم короче хай на конкретно алва грам битка хай гуфтум